фурудгоҳи байналмилалии душанбе пешвозгирии паҳлавононе ки аз бозиҳои 19-уми тобистонаи осиёӣ аз чин баргаштанд. хурсандии мухлисон ва наздикон. сиёти паҳлавони набирам ки дар осиё ҷояк мегирда ҳамин спартакиада ман барои ҳамин хурсанд ҳозир навай ванҷ омадам барои вохӯрдани фарзандон. мана набирам баъд ду фарзандиам ҳамуҷа тренерои ваён барои ҳамин инҷо омадам. умедворӣ ба пирӯзиҳои оянда. ман боварӣ комил дорам ки дар бозиҳои дохилии қатъии хеле дастгирӣ мо метавонем дар бозиҳои олимпӣ медал ба ватани худмон биёрем иншаллоҳ. сомон маҳмадбеков дар риштаи ҷудо дар вазни то 81 кило медали тилло ба даст овард. теймур раҳимов дар вазни беш аз 100 кило медали нуқра гирифт. беҳрӯзи хоҷазода дар вазни то 73 кило барандаи медали биринҷӣ шуд. ман хеле хушбахтам ки фарзанди ман тонист дар арсаи байналмилалӣ яъне миллати маро муаррифӣ кард. ман фикр мекунам ки ин он чизе ки аз овардан аз бозиҳои осиёгӣ ин медалҳо ин барои тамоми миллати мо аст ва дар арсаи байналмилалӣ яъне нуфузи миллати моро давлати моро баланд қарор доштанд. ба иттилои кумитаи миллии олимпии тоҷикистон дар бозиҳои 19-уми тобистонаи осиёӣ ки то 8 октябр идома меёбанд, тоҷикистонро беш аз 100 варзишгар намояндагӣ мекунад. бозиҳои осиё ҳоло ҷанбаст нашудааст. мо аз варзишгароне ки ҳоло иштирок наварзиданд аз онҳо низ медал умедворем ва бовар дорем ки онҳо низ ба ватан бо медал бармегарданд. ба варзишгарони тоҷик ки дар бозиҳои 19-уми тобистонаи осиёӣ нишони тилло мегиранд, ҷоизаи президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба маблағи 150 000 сомонӣ, барандагони нишони нуқра 100 000 сомонӣ ва соҳибони нишони биринҷӣ 50 000 сомонӣ супурда мешавад. инчунин бо қарори раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ба онҳое ки дар ин бозиҳо барандагони медали тилло мешаванд, хонаи 3 ҳуҷрагӣ, медали нуқра 2 ҳуҷрагӣ ва медали биринҷӣ манзили 1 ҳуҷрагӣ тақдим мегардад.